Соати 8 саҳар мекушанд, 4 бега гирён мекунам. Шаво неки намедонам, ноз да қишлоқам нестам, намедонам. Хона телефон мекунам, мегӯянд, свето нестам. Хай, телефоношон кор намекуна, барқ несте. Ма ҳамаш ба ҳезум, тапак ҳам хеле зиндагим пеш мебарам. Мо шаҳрда ҳеҷ мушкилӣ пеш намебиёд камода. Не, агар бикушанд света, соли Ҳечи, отопление мо кор мекунам, ҳамаш 100% хӯрока ба чӣ зимистон. тайёр мекунед? А? Хӯрок, хӯрок. Хем, хӯрока ҳами як ду соат ҳеҷ гап не, ҳам тайёр ҳам тай дом тайёр. Ай, соли гузашта чӣ кор Мехарем. кардем, киштанд баландошёнода? Ай, моро киштагӣ нестан, ака, мо раи аэропорт нем. Пелташтагӣ хеле свет хуб да, дар қишлоқ ҳамоша, худ дар шаҳр, худ дар қишлоқ свет хуба барои организм. Мехоҳам, ки куштан, тоқат мекунем. Чӣ хела газ дорем, бо ягон газ мебиёрем, ягон ҷо хони хеш тавор мерем, ҳавли ба авқот карда мебиёрем. Дар любой хонадон ҳамин мушкилӣ меояд. Барои чӣ ки телевизор, якум навбат телевизор кор намекунад, а дунё бехабар мемонӣ. Баъд бо чиз свет набоша, мана бисёриҳо ҳам зимистонда айхуни ки хонаҳошона гарм карда наметавонанд. Ин мушкиле бисёр хонавода. Мо мусулмонем, ҳар як хонада гудаки майда доранд. Гудаки майдада азобай бо чиз мешавад охи. Хӯрок пазидаву тайёр кардани. Ҳама чизда свет дар курай. Як дусе бор кушта будан, аммо як бор як рӯз кушта будан. Свет мурд, даи хонаҳои калон домода ҳама чиз мемурад. На туалетш кор мекунад, дигараш кор намекунад. Ҳамахела. Гап, ягон маълумот надорам, ман ягон маълумот дода Шумо дар наметавонам. шаҳр зиндагӣ мекунед? Ҳам шаҳрда зиндагӣ мекунем. Хеш таборо дар деҳот, масалан, нестан? Вақте тамос мегирем, чӣ мегӯянд? Хайр, рост гап, хеле вақт нарафтам, ягон тамос гирифтагӣ нестам имсол аста.